ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони канали ютуби Саудо ТВ, мардуми ютуб, мардуми сарбаланди тоҷик. Ирӯз 8 январи соли 2025 навор кардем баҳри шумо беҳтарин навори хонаҳои Душанбе шид. то охир тамошо кунед. барои реклама WhatsApp, хона, замин, мошин, квартира чизе боша роҳӣ кунед, навори банда реклама карда фурӯшта мегузорем. рӯза наворда ҳастай. хонаҳо фақат аз дохили Душанбе, аз ноҳияи Сино, ноҳияи Шоҳмансур, ноҳияи Фирдавсӣ, ноҳияи Рудакӣ, хулас аз 4 ноҳия хонаҳои заминӣ, квартираҳои фурӯшӣ, мақсад хонаҳои арзан ки карокан, мисол арзонтараку, хонаҳои астан ремонтҳои фасони замонавӣ кардаги арзонтараку. хулас ҳар хел хонаҳо мондем. аз Душанбе хонахар бошен, наворда лайк гузарен, дар канал подписатсия кунен, саросима нашида аз нархи навои хонаҳо ҳам бохабар мешен. то охир тамошо кунен. фақат наворда лайк занен, дар канал подписатсия кунен. ман навора сар мекунам, то охир тамошо кунед азиз. дӯстони азиз, кадоми шумо хоҳиши гузаштани сарҳади Москва Қазоқистон дорен? ба шумо ширкати якай бахара тавсия метем ки зиёда аз 10 сол меша оид ами система кор ва фаъолият мекунанд. мошинашон комфортни мошинаи замонавӣ пашти ҳарозаре соранд ва детилҳо забони тоҷикӣ, русӣ, қазоқӣ, узбекиро медонанд. ҳамчун боз граждани русӣ ҳастанд. мақсад аз номи ютуб канали мо Саудо ТВ занг занед, кликатон мекунед азиз. нашод масъала одамое ки ҳуҷҷат надорен, документ надорен, шуморо ҳам мегзоранд, аз ҷои миёран мегиранд, бурда границара гузаронда меёранд. маромад занг занед. агар хоҳем ки скидка карда шавад, аз номи ютуб канали мо занг занед. ба ҳама шумо роҳи сафед хоҳонем расонид. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунед ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопирёзки акай Нозима тавсия метем ки тӯли чанд солҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Тоҷикистон мебаранд, мерасонанд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кӯлоб, Восе, Файзобод ва дигар шаҳр ноҳияи Туристон бурда мерасонанд. аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати якай Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Тоҷикистон мераса. марама занг зад сон роҳӣ кунем бортона. мегзарем ба аввалин матороли фурӯшӣ. дӯстон аз ҳамин маторол эълон мекунем, далши ба қисми хонаҳои фурӯшӣ мегзарем. матороли фурӯшӣ Лочин астае ки адрес дар Фахробод. соли баробар 2024 толка бензин 300 кубай 2 тонна 100 килограмм бора мевардорад дар кузовш. фақат 2 моҳ ҳай кардаги тамом навай ҳама тарафа 100%. нархша мега ки 32 000 сомонӣ мегем. арзон кардем ки савдо шава. WhatsApp шонда метонед занг бизанен. мега худам 6 моҳ пеш харидагиём. 2 моҳ ҳай кардам халос. баъд Россия омадам. документҳо, растаможка, утилизатсия, техпаспорт ҳамаш ҳастай. хулас 100% ҳай. худам 36 000 сомон харидам мега бо 1850 сомда документ кардагиям. запаскаи дамкрат, насос ҳамаро дора. комплект балоно мақсад созай 2 моҳ ҳай кардаги 32 000 мега. срочна сумдаркурай занг занед бачаҳо. мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшӣ, қисми хонаҳо. квартираи фурӯшӣ роҳӣ карданд ки дар ноҳияи Рудакӣ, повороти Ленинград, дуҳуҷрага 52 метри квадратӣ. канечкаи маршруткаи 41 мега. дом новостройка, ремонт, падабои чихел мебинен, ҳамин хел ҳолат фасон кардаги таппа тайёрай. ҳуҷҷатҳо 100%, мактаб садиқ наздикиштай. хоб муомила карда мешавад. кадоме ки мехара аз номи канали ютуби Саудо ТВ занг занед. нархам гарани арзоне, ҳақимандесай. ёки набач азиз. срочна фурӯшӣ дуҳуҷрага 52 метри квадратӣ. нархаш 210 000 сомонӣ. ба доллар 19100 доллар, ба рубл 1 750 000 рубл бо арзон мешавад. занг занед. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ астае ки 3 ҳуҷрага масоҳати 4 сотих замин. ана хона, мана хона. дар шаҳри Душанбе, территорияи Мехкалон, чоряккорон, пушти масҷиди Мехкалонда қарор дора мега. дар Душанбе хонаи фурӯшӣ навмаҳалла. хоб сохтмон далши давомдора мега. ҳами қакадиян чихелик десен ҳами ҳолад.
خب 4 сотих замин дорад, 2 дар хона дорад, 1 коридор дорад, обши 3 та мақсад, ҳоҷатхона, ванния дорад. бо савдо мешавад. фақат серьёзни харидоро занг занед, муомилаи созам мешавад. дӯстон, касоне ки конкретни харидор ҳастен, ин амарамад 250,000 сомонӣ мега. дар 250,000 сомон ҳамира метавонед бихарен. рақамҳои 59 721 ҳозир занг занед. хона далши ремонт талабай. ҳена мехелин ҳамиҷада қарор дорад. хулас хитон бо бачаҳо гезид занг зан ва сакнен. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дорои 3 ҳуҷра, 7.5 сотих замин масоҳат. ин хона қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино Испечакда қарор доштааст. адресҳои хонаҳоро дӯстон бо диққат гӯш кунед. ҳам аз нархи хонаҳо бохабар мешавед, ҳам агар хонахар бошед иншоалло ягон хонаи арзона ба қабл мекунед мегиред. Душанбе ноҳияи Сино Испечак, маҳаллаи Зафар, аз бозорчаи Зарафшон то хона 1 километр 56 метр мега роҳай. хоб хона деворҳо аз хишти пухта, об свет ҳастай, роҳ то ҳавли асфалт кардагиай. ҳамаи ҳуҷҷатҳо 100% ҳай тайёрай. иваз бо автомобил ё квартира, мақсад маршруткои 26 28 8 25 36 дар наздикиш ҳастай мега. марамат дӯстон занг занехтон. мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ роҳӣ карданд ки дар ноҳияи Рӯдакӣ территорияи фабрикада қарор дорад. баъди коллеҷ доми новостройкаҳай, хона якҳуҷрага 30 метри квадратияй. хоб савдо мешавад срочна. хоб шикатур монтаж дорад, документҳо масъалааш 100% ҳай. чихеле ки дар расм мебинен, ин ҳами домда қарор дорад дар соколни этаж дар падвалаш. нархаш гарени арзонай, аммо апашкоие ки мисол занг мезанем ки додар ягон хонаи арзонак боша ки ҳадди ақал зиндагӣ када шава. ба ҳамон хотир ҳам хеле хонаҳоро мемонем ки ҳастаи нафаре ки ранги масум надоранд мехаранд. 110,000 сомонӣ ба доллар, $10,000 баробар 900,000 рубли русӣ бо савдо мешавад. занг занед. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ 3 ҳуҷра, масоҳати 3 сотих замин дар ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати Роҳат, деҳаи Моинчаки шаҳри Душанбеда қарор дорад. Душанбе, Рӯдакӣ, ҷамоати Роҳат, деҳаи Моинчак. хоб аз роҳи Душанбе Ваҳдат 800 метр. ҳами қаразни садора мега то хонара асфалт ҳуҷҷат ҳаст, обдӯимӣ, свет ҳаст, хона ремонти обычни кадагиай, мақсад баъдам нест, хушам нест уха. хоб шароити зиндаги кардан дорад. хоб заминаш 3 сотих замин, 3 дар хона, муомилаи созам карда мешавад. бештари маълумото мақсад агар хоҳед мега рақамҳои 32 23 ахиршай ҳозир занг бизанед. нархша мега ки нархаш 259,000 сомонӣ. дар 259,000 сомонӣ метавонед бихаред. ин амарамад беҳтарин хона, беҳтарин шанс, ай даст натен. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. чихеле ки мебинед як хона як квартира навор кестем. ба ҳамон хотир навора то охир без пропуска тамошо кунед бачаҳо азиз. лайкора бизанед. ҳамин Савдо ТВ баҳри шумо мақсад навор мекуна. ҳамин навор чӣ қадар лайк бигира бо хонаҳои арзон Душанбера Савдо ТВ ба гарантия наворш мекуна. дуҳуҷрага квартира дар 11 этаж 55 метри квадратӣ, Зарнисор Душанбеда қарор дорад. срочна бинои мастерок мега наздикии таксиҳои Регар ва Ҳисор лифт кор мекуна. аллакай дар 11 этаж 4 ҳамсоя зиндагӣ мекуна. об свет ҳастай, дар отрезаи берун часпонда шудагиай, иҷозат барои ремонт ҳастай, ҳуҷҷатҳо ҳастай, шартномавӣ. маълумоти бештар занг бизанед. нархша мега ки 220,000 сомонӣ. дӯстон, дар 220,000 сом ҳамин духонагара метавонед ҳозир занг зада харидорӣ кунед. марамат маслиҳат карда бигиред шава. мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ.
квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе дар Калсавои Профсоюз қарор дорад. Ана квартира, мана квартира. Бо диққат гӯшенда. Дар 8-ум этаж 2 ҳуҷрага 61 метри квадратӣ. Лифт дорад. Ремонтиш коробка ҳай. Нархам бад нестай. Беҳтарин нарх, чотка нархай. Документо 100%, мактаб Садик наздикиштай. Дом новостройка ҳай. Хуб маълумоти пра, рақамҳои WhatsApp-и 12-13 ахиршай. Сумаш ба сумми тоҷикӣ 450,000 сомонӣ. Занг занен, васия кунен. Мегзарем ба 9-умин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 2 ҳуҷрага квартира дар 14-ум ошиёна 42 метри квадратӣ. Душанбе территория Зарнисор мега 2 ҳуҷрага 42 квадрат капитални ремонт мега. хуб чӣ хел мебинӣ ҳамин ҳолат ин ҳамин састяни кадагай беҳтарин ремонти замонавии хушрӯ нафаре дар кора ки бахара зиндагӣ кунанд. баъзе хонаҳое ки мақсад 1 ҳуҷрагай ҳамора 2 ҳуҷрага ка мақсад фурӯхтастанд. хуб ҳамин нархи навора дӯстон беҳади баъд фикр мекунем баландтар мемонед. ҳамин нархотон нархҳои моне ки арзанда ба хонаҳо бошад дӯстон. ака аймо Саудо ТВ як реклама кардана яки фикр мекунем ки баъзе хонаҳо арзанда ба нархиш несай. баъди видео мисол ягон рӯз мегзара занг мезананд ки Саудо ТВ хонаи мо савдо нашид. хеле гапҳо баъд нашавад дӯстон, чунки нархотона айрӯи ҳаво намонен. як нархе придумад кунем ки арзанда боша. ҳамин хона 350,000 сомонӣ 42 метри квадрат. арзанда ҳаст ё нест бачаҳо? ҳатман нависен дар комментария. мегзарем ба 10-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 2 ҳуҷрага квартира дар 4-ум этаж 46 метри квадратӣ шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ қарор дорад. 2 ҳуҷрага 46 квадрата бо балкон мега 4-ум этаж. хуб 4-ум этаж доми 7 этажа, хуб поёни корвон, гравзавод назди бозурчаю мағозаҳо, поликлиника. хуб хона бо худ дорад термикс ва кухни гарнитур дорад. хуб соҳибхона дар мақсад рақамошон 700 710 938 аввали номерош дорад. хулас тиселай ҳозир занг занен нарха мега ки 340,000 сомонӣ мегем бо муомила камбеш мекунем. 46 квадратный метр 2 ҳуҷрагаи 4-ум ошиёнада. маълумоти пира дӯстон худотон бо занг занен. лайкора монен навор маъқул шид нашид ҳатман дар комментар нависен. подписатсия кунен. подписатсия хонаҳо ҳама Душанбеай беҳтарин навор шид. мегзарем ба 11-умин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ роӣ кардан дар ноҳияи Рӯдакӣ Ленский район маҳаллаи Истиқлоли Дida қарор дорад. 4 сотих замин 4 дар хона кардагӣ. рақамҳои WhatsApp телефон дар занг мезанен. кухни ҳамом ҳоҷатхона хуб дар дарунша мега ремонтам чӣ хел мебинен дора зурай. документо 100%, мактаб Садик наздикиштай. хуб ба доллар мега 57,200 доллар, ба рубл 5,250,000 рубл, ба сумми тоҷикӣ 630,000 сомонӣ мега ки бо савдо мешавад. 630,000 сум 4 ҳуҷра 4 сотих замин дар Рӯдакӣ Ленский район маҳаллаи Истиқлол Дida қарор дорад. худотон бо маълумоти праша занг бизанен бигирен дӯстон азиз. вақти хона роӣ мекунен навор када роӣ кунен ёки суратҳои тоза гиренда адресаша пирра роӣ кунен баъд рекламаи фасонаш мекунен дӯстон азиз. мегзарем ба 12-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 2 ҳуҷрага квартира дар 5-ум ошиёна 48 метри квадратӣ шаҳри Душанбе ноҳияи Сино да қарор дорад. квартира чӣ хел мебинен коробка ҳолат да қарор дорад дӯстон азиз. ҳами ҳолат састани 2 ҳуҷрагаи 48 квадрата. хуб фурӯшӣ дар территорияи военный городок пушти заправкаи Тоҷиронда хулас квартира қарор доштааст. боз маълумоти бештар рақамҳои 1090 ахир номерай ҳозир метавонем боз занг занем масъала ка бигирем бача азиз. нархша мега ки 350,000 сомон мегем бо савдои фасона мекунем. инам марамад кадомитон коробка хоҳиш карден 2 ҳуҷрага 5 этажа места ҷои зур мақсад ҷои обод да қарор доштааст. худотон боз занг занем масъала кунем.
баъдан аму таги комментар ҳатман наисен аз куҷо то чанд сума хона дар кор навори баъдина мо аз рӯи комментҳо шумо мисол хонаҳора пешниҳод бикунем аша азиз. мегзарем ба 13-ҳамин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар дуюм этаж 34 метри квадратӣ дар Душанбе ноҳияи Фирдавсида қарор дорад. Ассалому алайкум мардуми квартирахар мегӯяд. хона бо тамоми чизоаш фурӯхта мешавад, ба фурӯш мондем, яъне ки фурӯш бояд равад. дар ҳамин маблағ ҳамаи чизош дохил мешавад. телевизор, шкафи калон, диван, хоб телевизор чӣ хеле мебинед ҳамаи ҳам чизохати хулас фурӯхта мешавад. кухни гарнитура, холодильник, стиральная машина ва дигар чизо. нархи квартира мегӯяд ки 320 000 сомон бо тамоми чизо чора савдо карда мешавад. маълумоти бештар занг занед азиз. марама худотон бо масъя кунед. фикр мекунам ҳамин хона арзанда ба нархи ҳастай. 34 метри квадрат ака квадратш камтар кам даст яки 320 000 хеле ремонто хатио бо чизо чораш фикр мекунем ки нархам боли мени нархши дӯстон азиз. марама занг занед. мегзарем ба 14-ҳамин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ 4 ҳуҷрага масоҳати 4 сотиқ замин дар шаҳри Душанбе ноҳияи Исмоилӣ Сомонда қарор дорад. хоб ҳавлии фурӯшӣ дар назди части 35 кулписта мақсад нарафта мегам таратура машҳури наздикиша будагӣ мега 342721 ҳамин територияда ҳастай. срочна фурӯшӣ бо нархи 470 000 сомонӣ муомилаи гарини ҳам карда мешавад. ноҳияи Исмоили Сомонӣ шаҳри Душанбе 4 ҳуҷра масоҳати 4 сотиқ замин хонаи назди ҳавлигӣ мақсад сон азиз. акам чӣ хел вак участкам калон дохили Душанбеда 470 та. ҳамон нафарое ки мо дар менависем ки мора хезондастанд, хонамона мақсад хезонданд, ягон хона боша ҳамин назди ҳавлигӣ то 400-500 тара. ина дӯстонам дар занг занед бигирен шавохи беҳтарин хона. мегзарем ба 15-ҳамин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. ана хона мана хона то охир тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 4 ҳуҷра масоҳати 2 сотиқ замин хоб ноҳияи Фирдавсӣ шаҳри Душанбе Шайнакда қарор дорад. ҳавлӣ дар Фирдавсӣ маҳаллаи Шайнак 2,5 сотиқ замин 4 дар хона дар дарунаш мега баня ҳуҷҷатхона дар берунай замин барои зеленкорӣ мақсад дорад. об свет ҳастаи доимияй тамоми маршруткаҳо мега аз пеш мегзарад 45-56 мегзарад. хоб маълумоти бештар касе ки мехара ина марамад рақамҳои 5503 да занг занед бо рӯитон мекуна. нархиш 480 000 сомонӣ. дӯстони азиз 14-15 та хона ба навортон кардем. дигар чикор кунем? лайкора биҷиқен, подписатся кунен. кадоми то охир тамошо кард нависа ки мо то охир тамошо кардем. ха адуши дастгирӣ чизе дорен рӯи кунен реклама кунем бачаҳо азиз. номерои ма барои реклама кардан мошин, замин, хона, квартира чизе боша дар WhatsApp рӯи кунен реклама ка фурӯшта мегузорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку хеле аренда квартира, аренда комната ё нафарое ки хонаҳотонро аренда меспорен, бародаре ки заминшон дар курай дар комментариҳо менависен, фақат дар WhatsApp нависонед, навори баъдина эълонтон мекунем, ёфта метем иншоалло. лайкора монен, максимални подписатся кунен, зиндаву сарбаланд бошед.